Машааллоҳ, беҳтарин. Ирам тамошо кардем, ина дар дукон будем. Беҳтарин, бои пурраша набаровардам, фақат гуфтам, ки Самандар бирид. Дӯстони азиз, ҳамата хушхабара мерасононда. Шав ай пушти Ислом Махаҷо хестем, бисёро гуфтем, ки тоҷик, ина бародари тоҷиконам, иншааллоҳ, ки пок гиза ба пеш ина омад, ворид тайёр шудагӣ, беҳтарин, от души. Ина нигоҳ кунед, бародарҷоно, ҳама каса дастгирӣ мекунем, ки то ки бародарои тоҷикам бинанд, иншааллоҳ, ки бародари тоҷики мо ҳам муваффақият ба даст овард, дигар миллатҳо ҳам бинанд, ки бародари боеци тоҷикам ҳаста, ки хеле хуб назм баромад мекунад. Дӯстони азиз, ба ҳама муборакбод мегӯем. Ина шерои нар, ҳама каса лайка бичиқем, тоҷик будан мо, ки бинанд, муборак шава, бигем ба акай Самандарҷон, бародари азизм. Дӯстони азиз, ҳама каса дукон да будем. Машааллоҳ, беҳтарин, уже дар якум раунд покиза ҷихит хиташа беҳтарин кард, ки ӯ ба амрае ки против буд, бразилийцам беҳад сахти бад буд, бародарҷуно. Лек Самандар, Самандар охи дар якум зарба буд, дасташ чӣ хел шуда буд. Дар дима нигоҳ кунед, бародаро, чӣ хел аҷоиботи олам. Ака Абдуллоҷон, ака Абдуллоҷон, биё, бародарҷон, эфир дохи, табрик намекунӣ ака Самандарҷона? Ассалому алайкум. Охи ма биканам, зарятак мебра. Айдистай тамошо кардани бой бародарма дар заряд задагиача, дар кухни тамошо кези, ина авқот сӯхт. Шерои нароли боиш буромадагӣ несай, ба ҳамон хотир рози ҳама касаб дорем, бародаро, дар роӣ кине, ки муборак шава ба ҳамамон, иншаалло, бародари тоҷики хидмона. Ина, машаалло, беҳтарин, аҷоиботи бачи, беҳтарин, беҳтарин, бародарои қандом, беҳтарин. Ку бой шавад, бой шоли буромадагӣ неста, набуромадан. Хай, мо кор кардесем, алҳамдулиллоҳ, ҳама каса хуб ҳастем, хайр ҳастем. Чӣ гап, чӣ гапа гуфтӣ? Акай Самандарҷон, бародари тоҷик моам буромад шерна. Алҳамдулиллоҳ, тоҷикҳо дар ҳамаи ҳолат, дар ҳамаи корҳо муваффақ бошанд, сарбаланд бошанд. Як тоҷик, алҳамдулиллоҳ, ки муваффақ шид дар зиндагӣ, алҳамдулиллоҳ, бояд аз тоҷики дигараша мегирад. На ин ки бародармон Самандарҷон, хай, табрикш мекунем, на ин ки Самандарҷон, тамоми тоҷикҳо дар зиндагӣ, дар ҳар ҷое ки гӯшаи канори оламе ки ҳастанд, якдигариро дастгир бошанд, муваффақ бошанд, сарбаланду хонаободу қоматбаланд бошанд. Э, машаалло, ҳазор раҳмат, дӯстон азиз, алайким. Фақат хирсанча, иншаалло, бойша мепартоем, алҳамдулилло, мебинен. Ҳозир буброран, чӣ хеле ки ака ай Ислам Махаҷев и хеле ки популярный, ҳама ажда дошт, ҳуй додагӣ буданд, айра хел накардан. Ҳамон бародароне ки дар ҳамон UFC дар ҳамон Абудаби буданд, аллакай хабар доданд, ки Самандарҷон брид, беҳтарин. Салому алайкум, ака Ранҷон, сози хуби, ака. Чун нашод, реклама дар куҷо муроҷиат кунем? Реклама номеро 95 33 64 42 дар ҳам главный ютуб аст. Сози, ака. Дина гуфтум, Самандара бой дора, бовар кардӣ? Зинда бошӣ, акай Самандар, қуввату тан. О, алҳамдулилло, на, машаалло, беҳтарин шид, брид бародари тоҷикимо, беҳтарин. Дӯстони азиз, ба ҳамат муваффақият, акай Самандарҷон, зинда бошӣ.